салом дӯстон, ПСЖ дар ин равзанаи трансферии бозингари асосӣ буд. Бо ҷамъоварии футболбозони бомаҳорат дастаи шаҳри Париж диққати миллионҳоро ба худ ҷалб намуд. Трансфери Месси ҳамаи хабарҳои варзиширо зери сояи худ бурд. Баргаштани Лукаку ба Челси, рафтани Джеко ба Интер ва чанд воқеаи муҳими футбол аҳамияти худро хеле зуд аз даст доданд. Табиист ки акнун аз дохили ПСЖ на танҳо хабарҳои хуб ва ҳамчунин хабарҳои нохушам мебароянд. Ҳамин гуна як маълумот дар ҳамин вақту соат гирди забон ҳост ки гӯё Серхио Рамос дар ПСЖ ҳавои баланд гирифтааст. Футболбози Испания ҳанӯз дар Париж мутобиқ нагардида ба норозигиҳо сабаб шудааст. Имрӯз мо дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Паго барои ПСЖ рӯзи таърихӣ аст. Лео Месси метавонад дар ҳайати дастаи парижӣ дебют кунад. Оё Месси метавонад дар аввалин бозии худ дар ПСЖ муаллифи гол шавад? Интизориҳо аз ин рақобат хело зиёданд, бинобар моро бозии шавқовар интизор аст. дӯстони мо аз 1x барои бозам ҷолибтар кардани он коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. ҳамчунин ҳамаи обуначиёни моро дар вақти регистратсия бо промокоди гайруф то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. нимҳимоятгари мунтахаби Италия Мануэл Локателли футболбози Ювентус шуд. Акнун ин маълумоти расмӣ бошад. ҳанӯз дар ҷараёни чемпионати Аврупо дастаи шаҳри Турин ба футболбози мазкур мароғ зӯрӣ кард. Аммо Юве ягона дастае набуд ки нимҳимоятгари ҷавонро ҷалб кардан мехост. Аз Англия дастаи Арсенал хеле фаъол буд. Барои харидории Локателли шахсан Микел Артета, сармураббии Арсенал, ҳавасмандии худро зоҳир кард. худи Локателли бошад танҳо як мақсад дошт, ин бозӣ кардан дар ҳайати Ювентус буд. дар ин бора Локателли рушод мегуфт. Сасуол ҳам иқрор меомаданд ки Локателли орзуи бозӣ кардан дар сафи туриниҳоро дорад. мушкили асосӣ дар он буд ки Ювентус маблағи талабкардаи Сасуолоро намедод. гуфтушунидҳо ҷараён гирифтанд ва дар ниҳояти кор намояндаҳои ду даста ба қароре омаданд ки ҳар се ҷонибро қаноатманд мекунад. ҳардуи даста ва ҳам футболбоз аз ин трансфер метавонанд бурд кунанд. ҷиҳати мусбати ин гузариш барои Сасуоло пеш аз ҳама паҳлӯи молиявӣ дорад. Ювентус нимҳимоятгари 23 соларо ба иҷора гирифт. Агар Мануэл дар сафи Ювентус ба нишондодҳои муайян расад, пас туриниҳо то охири мавсими 2022-23 ӯро ба пуррагӣ мехаранд. ин яке аз нуқтаҳои асосии шартнома мебошад. маблағи гузариши пурраи Локателли ба Ювентус 25 миллион евроро ташкил хоҳад дод. бар замми ин Сасуоло дар ҳаҷми 12.5 миллион евро метавонад ҳамчун бонус ба даст орад. барои Ювентус бартарии ин трансфер дар он аст ки билохир мушкилии хатти ниҳояи ин тим метавонад ҳал шавад. баъд аз рафтани Матуиди мисли ӯ дигар муборизи ҳақиқӣ дар қисмати марказии майдон пайдо нашуд. Локателли дар Евро аз ин ҷиҳат худро хеле хуб нишон дод. дар баробари мубориз будан нимҳимоятгари ҷавон биниши олии майдон дорад. шартномаи иҷораи нимҳимоятгар ҳам барои Ювентус қуллай ба имзо расидааст. онҳо танҳо дар сурати баъд дастовардҳои муайян ноил шудани Локателли ӯро мехаранд. ҷиҳати мусбат барои Локателли маълум аст, ӯ ба дастаи орзуҳои худ мегузарад. барои пешрафти ӯ ин трансфер зинаи навбатӣ мебошад. тибқи маълумотҳои ахири васоити ахбори оммаи Англия, дастои Реал Мадрид ва Арсенал ояндаи футболбози норвегӣ Мартин Эдегорро муайян карданд. ӯ корномаи худро дар дастаи Арсенал идома медиҳад. дар ин бора то ҳол маълумоти расмӣ набаромадааст, аммо гуфта мешавад ки дар лаҳзаҳои наздиктарин хабари гузариши Эдегор расмӣ мешавад. маблағи трансфери нимҳимоятгари ҷавон тақрибан 35 миллион евроро ташкил хоҳад дод. бо шумури бонусҳо нархи ӯ қариб 40 миллион евро мешавад. баъд аз анҷоми мавсими гузашта Мартин Эдегор ки ба ҳайси иҷора дар Лондон бозӣ карда ба Реал Мадрид баргашт. аммо маълум буд ки дастаи шаҳри Мадрид ба футболбози норвегӣ кам таваҷҷӯҳ дорад. чунин ҳолат баъд аз он рух дод ки нимҳимоятгари ҷавон дар ним мавсим натавонист бозии хуби худро дар ҳайати мадридиҳо пайдо кунад. ӯ ҷойгузини Модрич нашуд. умеди рӯбарияти Реал ба ин футболбоз кам шуд. бо омадани Анчелоти ҳам мавқеи Эдегор дар Реал тағйир наёфт. мутахассиси итолиёвӣ ба рафтани футболбози ҷавон дахолат накард. худи Эдегор ҳам зид нест то ба Англия баргардад. дар апл нимҳимоятгари ҷавон ҷиҳатҳои мусбати худро нишон дод. ғайр аз Реал, Мартин Эдегор дар дастаҳои дигар бозии хуби худро нишон дода метавонад. пеш аз мадридиҳо Эдегор дар Реал Сосидад бозии барқарор нишон дода тавонист. маҳз барои нороҳатӣ ва фишори зиёдро эҳсос накардан Эдегор умуман муқобили он нест ки ба Англия равад. айни қасд ки дар Англия ҳам фишор аз ҷониби васоити ахбори омма ва мухлисон зиёд мебошад, вале ин мисли он фишори нороҳатие нест ки нимҳимоятгар дар Мадрид эҳсос мекард. гузашта аз ин дар ним соли дар Арсенал буданаш Мартин Эдегор бо Микел Артета ва кулли бозингар
бозигарону персонали Арсенал муносибати беҳтарини дӯстонаву бародарона пайдо кард. Чунин фазои хуб хостаи дили футболбози ҷавон мебошад. Тибқи хабарҳои ин навбат Реал Мадрид нимҳиватгари ҷавонро ба иҷора нафиристода ӯро ба Арсенал мефурӯшад. Перес боз 40 миллион еврои дигар барои Мбаппе ба даст меораду Эдегор ба лигаи пурқувваттар аммо дастаи заифтар мегузарад. Дар дастаи акнун ба буҳрон рӯ ба рӯ гардида Эдегор яке аз футболбозони асосӣ мешавад ва ин нуқтаи муҳим барои бозии ӯст. طبق معلومات فوتبالباز اسپانی با کارمندان دسته خودپسندانه رفتار میکند. چنین عمل و رفتار و نوز او را هیچ کس طاقت کردنی نیست. شاید او فراموش کرد که اینجا مادرید نیست و او چهره مرکزی نمی باشد. در پاریژ این دفاعگر اسپانی کاپیتان هم نیست. بر ضمن او در پی اس ژی ستاره اساسی نبوده. آن نقش و موقعی که در ریال داشت آن را تنها در آرزو و خیال‌هایش می‌بیند. دوام سال‌های طولانی که راموس در مادرید بود او یکی از چهره‌های مرکزی در دسته به حساب می‌رفت. در سال‌های آخری در مادرید بودن راموس لیدر حقیقی دسته گردید، اما در پاریژ این وظیفه را فوتبالبازان دیگر به عهده دارند. در بودن نیمار، مباپه و اکنون مسی بر راموس هیچ کس وظیفه لیدری را نمی‌دهد و از او انتظار هم نخواهند شد که چنین مسئولیت را در سال اول بازیکنیش در پی اس ژی بر دوش خود گیرد. چنین ҳавобаландӣ дар шахсияти Рамос ҳангоми дар Реал бозӣ карданашам гоҳ-гоҳ аён мешуд. Замони муносибатҳои ӯ бо Роналду хеле тезу тун шуданд. Ҳатто дар вақти яке аз бозиҳои ду легендаи Реал гапҳои қабеҳро нисбати ҳамдигар раво донистанд. Агар муносибати дифоъгари испанӣ иваз нашавад, сармураббии кунунии ПСЖ Маурисио Почеттино ба Рамос бозӣ кардан дар ҳайати асосиро кафолат дода наметавонад. Рамосро лозим аст ки рафтору кирдори худро иваз кунад. Дар Париж атмосфераи даста дар ҳолати хуб қарор дорад. Неймар билохир ба висоли Месси расид. ҳайати қавитарин ҷавонварӣ шуд. Акнун танҳо лозим аст ки ҳамин энергияи зиёде ки Рамос ва дигарон доранд барои рост равон карда шавад. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодгории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.